дар Рига пойтахти Латвия тазоҳургарони тарафдори Аврупо парчамҳои Украина ва Гурҷистон дар даст дар назди маҳаллӣ баргузории нишасти сарони паймони ҳамкории шарқии Иттиҳодияи Аврупо гирди ҳам омаданд. Сарони кишварҳо дар рӯзи дуюм ва ниҳоии ин нишаст дурнамои ҳамоиши бештари 6 кишвари шарики Аврупо, Гурҷистон, Молдова, Украина, Беларус, Арманистон ва Озарбойҷонро баҳс карданд. дар як созишномаи калидӣ раҳбарони Иттиҳодияи Аврупо барои эҳёи иқтисоди Украина 2 миллиард евро қарз ҷудо карданд. тазоҳургарон аз мақомот хостанд дар амри сабуктар кардани режими раводиди Иттиҳодияи Аврупо барои мардуми Украина ва Гурҷистон бештар иқдом кунанд. ба қазон пойтахти ҷумҳурии мухтории Татористон раҳбари ҳизби коммунисти Русия Геннадий Зюганов омад. ӯ дар расми бозкушоии осорхонаи Владимир Ленин асосгузори ҳизби коммунист ширкат мекунад. ин осорхона дар манзилест ки Ленин соли 1887 вақти ҳамагӣ 17 сол дошт зиндагӣ мекард. Ленин он замон дар донишгоҳи Қазон мехонд. мақомоти маҳаллӣ ва ширкатҳои сайёҳӣ мехоҳанд ин осорхона ба масири сайёҳати маъруф ба сайёҳати сурх шомил шуда таваҷҷӯҳи сайёҳони шавқманд ба таърихи коммунизмро ҷалб кунад. дар шаҳри Сребреницаи Босния хори кӯдакон аз қавмҳои гуногун машғули машқу омодагӣ ба сафари попи Рум Франсис ба Сараево мебошад. хори кӯдакони серб ва мусалмонҳои Босния 3 сол пеш ба хотири ташвиқи мусолиҳа ва оштӣ дар шаҳри як замон ҷангзадаи Сребреница ташкил шудааст. дар моҳи июли соли равон Босния аз солгарди 20-уми қатли оммаи сокинони Сребреница ки дар ҷараёни он нирӯҳои серби Босния ҳудуди 8000 мардону наврасони мусалмонро куштанд ёд мекунанд. дар Кишинёв пойтахти Молдова украини таборон рӯзи байналмилалии бахшида ба куртаи миллии украинӣ маъруф ба вишиванкаро таҷлил карданд. аҳли ҳамоиш таи ин маросиме ки рӯзи 21 май доир шуд либосҳои миллӣ пӯшида ва таронаҳои украиниро иҷро карданд. созмондиҳандагон гуфтанд ҳадафи онҳо таҷлили анъанаҳои фарҳангии украини таборон ва молдаванҳо буд.